бахшида ба рӯзи касбии кормандони соҳаи нақлиёти автомобилӣ дар раёсати муассисаи давлатии нақлиёти автомобилӣ ва хизматрасонии логистикӣ дар вилояти Суғд ҷаласаи тантанавӣ баргузор шуд. дар он роҳбарият кормандони соҳаи нақлиёт ва ҷамъиятҳои нақлиётӣ иштирок намуданд. нахуст сардори раёсат Шӯҳрат Аҳмадҷонов ба сухан баромада зикр намуд, ки раёсат фаъолияти худро тибқи қарорҳо, қонунҳо ва санадҳои меъёрию ҳуқуқии амалкунандаи соҳаи нақлиёти автомобилӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба роҳ монда, баҳри дар сатҳи баланд иҷро намудани вазифагузориҳои вазири нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокими давлатии вилояти Суғд амал карда истодааст. назар дошти он ки 93% ҳудуди ҷумҳуриро ҳуқуқӣ ташкил медиҳанд, воситаи асосии кашонидани бор ва манзил расонидани мусофирон нақлиёти автомобилӣ ба ҳисоб меравад. ин аст ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти сарварии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба рушди соҳа таваҷҷӯҳи доимӣ зохир менамоянд. ҷоиз ба зикр аст, ки нақлиёти автомобилӣ яке аз вазифаҳои асосии ҳамлу нақли бору мусофирбарон ба ҳисоб меравад. ин аст, ки ҳиссаи нақлиёти автомобилӣ дар маҷмӯи бору мусофиркашонӣ тавассути ҳамаи намудҳои нақлиёт дар ҳаҷми кашондани борҳо назаррас мебошад. таъкид гардид, ки яке аз ҳадафҳои асосии ҳукумати кишвар ин мутобиқ гардондани роҳ ба меъёрҳои ҷаҳонӣ, омода намудани мутахассисони соҳа ва таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳҳои мошингард мебошад. Олим Очилзода, мудири шӯъбаи нақлиёт ва коммуникатсияи вилояти Суғд дар идомаи ҷаласа баромад намуда, доир ба ҳолати кунунии роҳҳо ва пешрафти соҳа ибрози назар намуда, кулли кормандонро бо иди касбияшон табрик намуд. дар соҳаи нақлиёт татбиқи 13 лоиҳаи сармоягузори давлатӣ ба маблағи умумӣ зиёда аз 11 миллиард сомонӣ идома ва барои ба кишвари дорои шароити муосири транзити табдил додани Тоҷикистон мусоидат мекунад. ин тадбирҳо баёнгари онанд, ки дар давлати ҳукумат нисбати соҳаи нақлиёти автомобилӣ, ки рушди соҳаҳои мухталифи хоҷаи халқро бидуни он тасаввур кардан ғайриимкон мебошад, таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамояд. итминони комил дорам, ки кормандони соҳаи нақлиёти автомобилӣ ҷавобан ба ғамхориҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон содиқона ва соҳбдилона ба халқу кишвар хизмат намуда, барои ба натиҷаҳои баланди меҳнатӣ истиқбол гирифтани ҷашни бузурги 30-солагии иҷлосии 16-уми Шӯраи Олии Тоҷикистон ва 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ӯҳдаи иҷрои вазифаҳои дар наздшон гузошта сарбаландона баромада, бо дарки баланди масъулиятшиносию худогоҳӣ дар ободонии пешрафти кишвари азизамон ҳиссаи босазо мегузоранд. таъкид гардид, ки соли ҷорӣ раёсати муассиса бо 54 адад корхонаҳои нақлиёти автомобилии шаҳру ноҳияҳои вилоят шартномаи ҳамкорӣ ба имзо расонидааст. дар муддати 6 моҳи сифаргашаи соли 2022 ҳамагӣ 118 миллиону 663 ҳазор нафар мусофирон дар қаламрави вилояти Суғд кашонида шуданд. бояд гуфт, ки сохтмону навсозӣ ва таҷдид роҳҳои кишвар бо мақсади аз бомбасти нақлиётии раҳо додани Тоҷикистон ҳамчун ҳадафи стратегии ҳукумати мамлакат ба шумор меравад. зеро роҳ ҷузъи ҷудоӣ нопазири ҳаёти иҷтимоӣ иқтисодии кишвар ва унсури муҳими таъмини амнияти миллӣ ба ҳисоб рафта барои баромадан ба кишварҳои олам имконият фароҳам меорад. дар фарҷом ба иштирокдорон ва онҳое, ки дар пешрафти соҳа саҳми арзанда гузоштанд, ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд.